Дуруди бепоён ба шумо, дӯстони азиз, аз Екатеринбург. Ина бо ма имрӯзам дар кор, дар ҷои корам. Ина кӯдакора курткаҳошо инҷа кашол кардагӣ. Имрӯзам хунук, имрӯзам ба берун набаромадем. Азизон, ина имрӯз мо, имрӯз не, дирӯз мо рисование доштем по расписанию. Ина кӯдако рисовать карданд. Иқаш монда, ина падару модарошон гирифтанд, бурданд хона. Ина мехел. Имрӯз не ҳаво хунук, хай, ба назар ба дирӯза камтар гармтар. Дина қариб 40 градус буд. Имрӯз 25 градус. Қариб. Ҳамихел. Азизон, ина иҷа менюи мо, менюи кӯдако. Имрӯз чӣ будакай саҳар? Саҳар каша ячневая с маслом и с маслом сливочным, какао на молоке, потом батон с каротином. Так, это завтрак. На обед у нас свекольник со сметаной, пюре картофельное, котлета рыбная и компот из кураги, хлеб ржаной, пшеничный. Так, и на ужин омлет мешава запеченный, огурец свежий, печенье и чай с молоком. Ну, меню имрӯзаи кӯдакои мо. Михаил, дӯстон. Ты тарелочку почистила. Пюре разбавлено тоже молоком. Везде молоко. А мама говорит, хочу. Дӯстони азиз, ҳозир кӯдакҳо хованд, қариби хестанашон шидай. Ҳозир поднимать шон мекунем. Дар иҷа нянечка уже столро накрывать кадай. Имрӯз дар полдник омлет қати бодиринг, какао и печенье. Дӯстони азиз, ина ман кор биромадам. Ина садики мо. Ҳаво хунукай берунда. Ина духтари ма омада ай мактаб, ай садик мегӯям, мактаб, мактабшон, литсейшон, ҳарчи ами пеш садик, садики мадай, ҷои кори мадай. Ина ма биромадам ай кор, берун бо барф бурдистай майда майда. Ина уже торик шидистай. Так что ина иҷо участковый мо уже дидем, сипитои хона гирён. Мо рафтестем ака хона, насиб боша. Ба сари моро омадан, ина моро ждать кардистам. Так что ина и садики мо дидем. Инам хеле ина мошинда шиштем, хона рафтестем, насиб боша ака. Намедонам, куҷо бираем. Куҷо омадем? Тамошобинони муҳтарам, ина мо дар хонамон расидем, худора шукр. Ина ин территорияи ҷои хонаи мо, хонаи мо заминӣ дар Екатеринбург. Ин территорияи хонаи мо. Деревня нестай, городай. Ина мо омадем, Фристайл, Фристайл пешвозмон биромад. Фристик ма, Фристайл нақад сабрин бозӣ кардистам. Дидем? Барфа бинед дар ҳавлии мо. Ина инҷа тӯпшон кардем, дидем. Оли горка соз мекунем, ай горка кататься мекунем баъд. Фристайл ма, Фристик. Бечора фрисай хунук намехӯранд, Адира? Да нет, от него будка утепленная. Но все равно ира Будку бечора. иди, покажи его. 40 градусов было вчера. Какой 40? 30. Нет. Когда под 40 будет? А, ну под 40. Под 40. Ну, 31 всего лишь. Да ладно. Давай ляпу, ляпу. Заяц, заяц, заяц. Молодец, молодец. Лапу, лапу, лапу. Диден, чӣ саги баақлай. Имрӯз дар хонаи мо дар ужин мастова будай. Ман инай кор омадам шалпар. Инака хонагиҳо барои мара заботиться карданд, мастова тайёр карданд. Мастова бисёр ҳам бамазза омадагӣ, ай видаш маълумай. Инаме хел. Тамошобинони муҳтарам, мо ина иҷа қати Сабрина шиштагием. Қати духтарам дар комнаташ. Смотри, я грамоты получила. Да? Сегодня, да. Сегодня, что ли? Ну-ка, что за грамота? Ну, четыре грамоты я получила. Вот. Одна призер по литературе. Это я. Молодец. Вторая победитель по математике. Это, Это олимпиада, я что ли? А? Олимпиада? Да, олимпиада, школьный этап, потом меня еще перевели в муниципальный этап. Вот. Понятно. Ну, который уже на город идет. Молодец. Далее победитель по технологии, теория. Вот, это мы писали. И практика. О, молодец. Четыре? Черта? Да. Молодец. Четыре. Ну, там у нас еще в классе Мгм. Кира, Никита и Настя эти Мгм. грамоты взяли. Вот, я сейчас, ну, рисовала только что. Вот такой вот у меня. Молодец. Кто еще получил? Кира, Грамоты. Никита, Настя. А, да? Ту гуфти, я? Нашнавидам. Умничка. Тимошка Рабиевича. Тимоша. Покажи его поближе. Тимош. Ой, И Тимоша ему серьезнее дуем. Ну, просто он уже старенький, Ну. уже, ну, ленивый такой, спать Мгм. очень хочет. А то медоним, рӯз дар группаи ман чӣ гап шид, ман қазиқ шидам, ки Что случилось? Короче, як кӯдак як кӯдаки дигара газидак. Добрыня, ой, не Добрыня, а наоборот, Демид Добрыняра газидак. Айнами чи чирики калониш, большой палецша. Да, айнам хеле када истод. Айнам ҷош газида, ами чирикша. Ами қа мегум, ки хеле шевелит, ки ку шевелиться мекунад, хеле буҷунбонаш мешава. Намеҷунбон, анам хеле истодай. Ам хеле истодай. Шевелится. Гиря кадистай, мега Дими, Димид гуфта, чӣ кадистай. То омадани оташа через ним соат оташ омада, ҳама хелам чи палецшам хеле истода, нишон медида. Как ранги классори, истода. Понятно. Потом оташ омада, чӣ кард? Нақлшкам хандидеса, мега: «Ну, ничего страшного, мальчишки. Ничего страшного». Все равно переживает, когда музу чешно нависонам, гуфтам, ки чӣ хеле, ки Добрыняра пальчикаш не болит. «Нет, — мега, — все нормально, не переживайте». Короче, нам хеле. Понятно. Так что кӯдако бисёр будан имрӯз. Кам шалпар шидам, ки хайрият, ки 3 рӯз мо отдыхам. 3 дня я буду отдыхать. Так что нам хеле. Суббота, воскресенье, понедельник еще. Да. М? Сходим куда-нибудь. Не знаю, может, да, сходим. Куда-нибудь тоже хочу. Вот так вот. Хеле. Тим! Тимоша! Лентяйчик такой, а? Ой. Хай, майли. Я уже сама устала, скоро спать буду. Угу. Ну ладно, спать ложись тогда. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Хай, мани дарамиҷа, тамошобинони муҳтарам, видеои имрӯзаи худро ба охир мерасонам. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.